гурӯҳҳои муташаккили ҷиноятии шаҳри Хорух ҳама вақт бо намояндагони ташкилотҳои террористӣ экстремистӣ дар робита қарор доранд. ташкилотҳои террористӣ экстремистӣ низ вазъи имрӯзаи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшонро муғризона истифода бурда мехоҳанд ақида ва нақшаҳои ғаразноки худро аз ҳудуди вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон шурӯъ намоянд. ҳамчунин аъзои фаъоли ташкилоти террористии экстремистӣ Паймони Миллӣ Шерзамонов бо роҳбарон ва аъзои гурӯҳҳои муташаккили ҷиноятии шаҳри Хорух мунтазам дар алоқа буда кирдорҳои ҷинояткоронаи онҳоро ҷонибдорӣ ва дар воситаҳои ахбори умум хусусан шабакаҳои интернетӣ дастгирӣ менамояд. бояд қайд кард ки Шерзамонов бевосита дар тамоми бетартибиҳои оммавӣ ва гирдиҳамоиҳои ғайриқонунӣ иштирок карда бо роҳи гумроҳ намудан ба ҷалб кардани ҷавонон ба ин гуна ҷамоматҳо машғул аст. номбурда пайваста дар хориҷи кишвар бо ҳамшарикони ҷиноятии худ ва дигар душманони миллат дар ин самт фаъолияти ҷинояткоронаи худро давом медиҳад.